салом алейк ба кулли мардуми тоҷик, салом алейк ба халқи ғариб. Бародарҷоно, имрӯз аз шаҳри Москва як хабари ғамгин омад. Бародаре ки дар беморхона буд, имрӯз бояд оператсия мекардам, аз дунё гузашт. Так, что, ребята? метавонем ҳама кас дар ҳаққаш дуогӯ бошем ки худованди бузург ҷоши ҷаннатро фирдавс гардонад. дар хеши тавараш дар падару модараш сабри ҷамил тия. Инна лиллоҳи ва инна илайҳи раҷиун. видео навор то охир тамошо кунед. дар вайбер, ватсап имо падилиса кунед. салом алайкум бародарон, ҳамватанони гиромӣ. асли дина мо ба шумо дирӯз хабар додем ки яке аз ҳамватанони мо дар садама дучор шудагӣ буд. айни ҳол дар беморхона қарор дод, таҳти назорати духтуро буд. мо мехостем воқеаи мо чӣ буд ки мо имрӯз бояд бо соати 1 бо хирурги ин беморхона вохӯнӣ мегзарондем ва аз ҳол аҳволи ҳамватанмон Сафаров Сироҷиддин хабардор мешудем. ҳангоме ки мо вориди беморхона шудем, ба мо хабар расонданд ки бародарамон мо аз даст додем, яъне вафот кардан дар ҳолати ҷарроҳӣ, яъне аз дунё гузаштанд, аз олам чашм пӯшид. ва сарҷам инҷо ҳама дӯстон бародарони Сироҷиддин ҷамъ омаданд ки ино аз дирӯз шаб дар беморхона буданд, то ки аз ҳол аҳволи бемор хабардор шаванд. айни ҳол чӣ гуфтанем бародарон, яъне Сафаров Сироҷиддин 25 сола буд, бале, соли таваллудаш 1995, як модар, як хоҳар ва худ дар оила як писар буд. бародари мо имрӯз аз олам чашм пӯшиданд ва мо айни ҳол қарор дорем дар беморхона ва мо гуфтанд ки як соат пас мо ҷасадро равон мекунем ба морг, то оне ки ҳуҷҷатҳош тахт мешад, чӣ мешад, шояд 1 рӯз аст, 2 рӯз аст, аз байн гузарад. чӣ гуфтанӣ ҳастем? касоне ки нафароне ки мехоҳанд дар ин кори хайр дасти худро бигзоранд, яъне кӯмак кунанд, каме ҳам бошад саҳмгузорӣ кунанд, то мо ҷасадро ба ватан ба пеши модар барбигардонем. инҷо ҳама сарҷамъ омаданд, дӯстони Сироҷиддинҷон. дигар намедонем чӣ бигӯем баротон. дуо кунед барои бародарамон ки бародарро мо аз даст додем, аз олам чашм пӯшиданд. як ҳафт дуо дар ҳаққи бародари мо кунед. худо нигаҳбон кунед.